чархофалак ҳар рӯз апай гуландон дар хизмати ма буд. Ман имрӯз дар хизмати апай гуландон. Ҳамин кукурузни ош чӣ қадар дугонош маҳқул шуда. Ман гуфтам биё ман мекунам, доб дугонота файрод кун. Хулоси гап имрӯз дугонои апай гуландон хонамон меояд барои ин қад тайёри гром. Подписчикои ютуби ма ҳамашон уже традитсияш дагиян, ҳамашон ёд гирифтагиян кукурузни ошане ки обязательно ма барои подписчикои инстаграмам иншоалло ойди када як видеои фассони дига оҳиста оҳиста мекунам ки шумо бо диққат тамошо кунед. Давоми қиссамона нақл мекунам апа ухаро. Хулоси гап омадам ҳавлии хиштомани ма уқа калон нест, лекин хиштомани ма ҳар кас аз рӯи худо гап занак ба дараҷаш занаки тозакори ба дасту панҷаҳай. Дар даруни агароти хиштомани ма як дона бигем ки қулуқа ки майдара намебинӣ, ҳамаш меге ки ай илак бехтагӣ бошанд, беҳад занаки баҳнарай. Баъд баъзе занҳои ҳастанд ку намефурашонанд ки келинода хонашон кор кунанд, او алошонда кор дор шаванд, او авқотшонда кор дор шаванд. Ами хиштомани ма аз ҳамон ҷумлаи занакоида мақсад намефураш ки як аз чизошда кор дор шавад. Аз ҳамин ҷиҳат кундоши ма авқот карда наметонист. Вақте ки Россия омадагӣ буд наметонист авқот карда. Авқот вақот ҳама чизи хонара ма хатм мекардам. баъд як рӯз ҳамхе дар рӯи ҳавли шиштагиам пасуда шутистам ки кундош меояд. Кундошум ай шум баъди бигем и айбан як чанд сол гузашта ки тамошо бино ҷудо шидагӣ буданд, ҷавоб шадодагӣ буд, лекин кундоши ма дар хонаи ҳама хиштоманам зиндагӣ мекард. баъд хеш табор буданд кундоши ма, яъне ки бохчони ма духтари амаш мешавад, духтари тағоиш мешавад, хешошонай. Хай и 5 кӯдак дора, ҳақ дошт, шариатиам қонуниам ҳақ дошт ки дар хона беста. Хай хонаҳошон калон буд, як гала хона буд. Ман ду бача доштам учен. Кундошум меояд ки хай акмо яҷоя зиндагӣ кардагӣ медаву мерам ачонаш мекунам. Мегум апаҷон ман шуморо ёд кардам, шумо чӣ хеле инсозен, гуфта салом алейк мекунам. Ва мега ки о сайда худат сози хуби, мега саломатит соза, мега дами бехаки гӯшу мега вақте ки ачонаш мекунам. баъд дар хонаи хиштоманам бо як та бигем ки холаи дигашам ҳастайда амҷа буд, ҳамо як холаи дигаш, ҳамо холаш меравад шавҳар мега ки ё чӣ плани кашидестиян ки тра ягон бало кунанд. Холаш меравад мегаша ҳами далаи ҷувор шидагим ҳами шавҳар меояд ҳами рум ки башата мезана, ман дар дрини ҷувор меғалтам, хеле ҷувори майдак нестай, хеле ҷувори чоркунҷаи калоне куҷои пасдошӯӣ мекунад, дар дрини ҳамо дег буд чӣ буда дастам мерам дар дрини ҳамо қати пасудо дар дрини ҷувор мезанам. Рум вара мекунад, пӯсти ма сафед нест, нозук, ядам да сиёҳ мешавад. дар аввал ба гарда нагирифтанд, лекин баъд шумо чӣ план кашиде? Чӣ план кашидем? Не чӣ план кашиде? Биге ки чӣ план кашиде? Дар охир мефаҳмем ки салому алейки мора ва ё хато фаҳмидиян, фикр кардиян чӣ план мекашад занаке ки мақсад зиндагӣ дора ҳа? Хай ладна ин рӯзо гузашт. мега ки ҳавлишонда ҷуворошон ҳама қама санга, мега сайда биё ҳамёра чӣ кунем? Семонт кунем. Хай майли мегум розӣ мешам. Мерава 17 лимча семонт мебиёра. мега ки ту семонтора мешӯрӣ, ба сатил ба пеши мара мекашӣ, худаш як гала чӯвчаву симчаву кимчио мезана, ма мерезум мега ба охили ҳастаку ҳавор мекунӣ, оҳанакай номша намедонам. ҳавай кати ҳавор мекунам. Майли мегум. Дар пушти хонашон дайро доштанд. Дайрои на калони бад буд, на майдаи бад буд. бигем пушти хонашон баландӣ буд, дайро буд. Ай ҳамун лави дайро ма қама ба занбар мебехтам, қама аюҷа мекашидам ба рӯи ҳавлира.